20 دکابر президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри Токиои ҷопон дар ҳамоиши муколамаи Осиёи марказӣ ҷопон иштирок ва суханронӣ намуданд. президенти кишвари мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст ба ҳукумати ҷопон барои дастгирӣ аз татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои иқтисод, зерсохтор, нақлиёт, энергетика, кишоварзӣ, экология, тандурустӣ, маориф ва беҳдошт миннатдории самимӣ изҳор намуданд. бо дар назардошти аҳамияти калидии иқтисоди сабз барои расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҷалби сармоя ва технологияҳои ҷопон барои татбиқи стратегияҳои кишварҳои минтақа дар соҳаи энергетикаи сабз, аз ҷумла аз худ намудани иқтидори гидроэнергетикӣ, ҳамчунин ба бахши воқеии иқтисоди Тоҷикистон истиқбол намуданд. гуфта шуд, ки дар ин самт дар кишвари мо сиёсати гузариш ба саноати сабз ҳамчунин мавриди истифода қарор додани технологияҳои инноватсионӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза дар бахшҳои калидии истеҳсолот ба таври фаъол пеш бурда мешавад. таъкид гардид, ки дар шароити воқеиятҳои нави иқтисодӣ, робитаҳои саноатӣ ва ҳамкории байни ҳамдигарии сохторҳои соҳибкорӣ бешубҳа бояд ба рушди минбаъда ва таъмини суботи иқтисодии давлатҳои мо нигаронда шаванд. саҳми ҷопон дар татбиқи тарҳҳои хурду миёна дар кишвари мо баланд арзёбӣ карда шуда, иштироки ҷопон дар амалӣ сохтани тарҳҳои калонҳаҷм дар Тоҷикистон, ки дорои аҳамияти миллӣ ва минтақавӣ мебошад, зарур шумурда шуд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳаҳои гидроэнергетика, саноати коркарди маъданҳои кӯҳӣ, саноати сабук ва хӯрокворӣ, химиё ва дорусозӣ, мошинсозӣ ва металлургияро аз бахшҳои афзалиятнок номиданд. роҳбари давлати мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо назардошти захираҳои зиёди табиӣ, омодагии Тоҷикистонро барои ҳамкории васеъ бо шарикони ҷопонии худ дар кори истихроҷ ва коркарди онҳо иброз доштанд. ба масъалаи тағйирёбии иқлим, обхезӣ, хушксолӣ, тӯфонҳои чангу ғубор, сел ва тахриби экосистемаҳо таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. мо хуб дарк менамоем, ки ҳифзи захираҳои об ҳамчун манбаи ҳаёт, амнияти озуқаворӣ, энергетика ва рушди устувор то кадом андоза муҳим аст, иброз доштанд президенти кишвари мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон. дар ин зимн гуфта шуд, ки кишвари мо дар пешбурди дипломатияи об пешсаф мебошад. муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз ҳамаи кишварҳои манфиатдор даъват намуданд, то дар кори конфронси байналмилалии сатҳи баланди дар доираи раванди оби душанбе моҳи майи соли 2026 баргузоршаванда фаъолона ширкат варзанд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд, ки мо барои ҳамкорӣ дар бахшҳои ҳифзи гуногунии биологӣ, коркарди партовҳо ва мутобиқшавӣ ба тағйироти иқлим манфиат дорем. зикр гардид, ки кишвари мо ба технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ таваҷҷӯҳи хос дорад, чун ин соҳаҳо барои анҷоми таҳқиқоти илмӣ, назорати муҳити зист ва беҳбуди сифати мудирияти захираҳо уфуқҳои нав боз мекунанд. дар робита ба ташаббуси кишвари мо оид ба қабули қатномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар эҷоди имкониятҳои нав барои рушди устувор дар Осиёи марказӣ, мусоидату дастгирии ҷопон ва дигар кишварҳои шарик мувофиқи матлаб дониста шуд. президенти кишвари мо муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд, ки Тоҷикистон ҳамчун кишвари маҳсур дар хушкӣ ба рушди логистика ва пайвастагии нақлиётӣ аҳамияти хоса медиҳад. ҳамчунин гуфта шуд, ки такмили зерсохтори роҳҳои мошингард ва оҳан, густариши робитаҳои ҳавоӣ ва ҷорӣ намудани лоиҳаҳои рақамии логистикӣ, ин ҳама барои рушди тиҷорат, сармоягузорӣ ва иқтисодиёт дар минтақа фурсатҳои нав фароҳам меоварад. пешниҳод гардид, ки барои рушди
حمل و نقل ترانزیتی بارها، بنیاد مرکزهای لوجستیکی در منطقه‌های نزد سرحدی شمال و جنوب کشور هم مرزهای لوجستیکی ساخته شوند و هم مجمعهای اگرالیستیکی بنیاد گردند. محترم امامعلی رحمان ژاپن را شریک با اعتماد تاجیکستان در تعلیم و تربیه کادرها توسط برنامه‌های جیکا و بورسیه‌های JDS نامیدند. برای گسترش همکاری با ثمر با ژاپن یک قطار سمت‌ها معین و پیشنهاد کرده شد، از جمله بالا برداشتن سطح کسبی متخصصان، تعلیم و تربیه کادرهای تکنیکی در بخش‌های صنعت و جاری نمودن تکنولوژی‌های سبز، تأسیس آزمایشگاه‌های علمی تحقیقاتی اید به گیدر انرژتیکا، کشاورزی استوار و اداره تهدیدهای طبیعی. در فرجام سخن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان ابراز داشتند که تمام پیشنهادهای امروز در همایش ارائه شده تلاش دستجمعانه ما را برای صلح، ثبات، احترام یکدیگر و رشد استوار انعکاس می‌نمایند.